варзишгарони Тоҷикистон дар ҳайати 12 нафар 9 писар ва 3 боно санаи 8 март дар суперҷоми ҷаҳон оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикаспӣ ки дар давлати Баҳрайн баргузор мегардад ширкат хоҳанд кард. Нахустин маротиба дар таърихи Федератсияи таҷмаф варзишгарбонуи тоҷик Шоҳона Ғазоева вориди 8 кунҷа мегардад ки ин дебюти ӯ дар чунин мусобиқаҳои сатҳи баланд маънӣ дод мешавад. من افتخار میکنم که در سوپرکوبک بحرین اشتراک میکنم و آرزو میکنم که جای اول را اشغال نمایم. дар ин чорабинии сатҳи ҷаҳонӣ варзишгарон аз 8 қишри олам аз қабили Федератсияи Россия, Украина, Қазоқистон, Ирландия, кишварҳои Балкан, кишварҳои Ҳавзаи Араб, Тоҷикистон ва худи мизбони чорабинӣ ба ҳам меоянд. Ёдовар мешавем ки ҳайати Тоҷикистон бо либосҳои махсуси варзиши рӯи майдон меоянд. Хуршедзода Беҳрӯз ва Манучериёев дар ин мусобиқа ҳамчун варзишгарони калидӣ ба ҳисоб мераванд. این یکی از مسابقات باشد که در سطح بین‌المللی می‌گذارد و در این مسابقات همه بهترین ها اشتراک می‌کنند. ما نیز یکی از بهترین ورزشکاران همه گروه‌های جمهوری تاجیکستان جمع شده می‌خواهیم که در این مسابقه هنر و مهارت خودمون را نشان دهیم. ёдовар мешавем ки дар соли ҷорӣ ин дуюмин мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ барои варзишгарони кишвар ба шумор меравад. Федератсияи таҷмафи мамлакат ҳамкории хешро бо ширкати бонуфузи аймафи ҷаҳонӣ ба роҳ монда дар соли ҷорӣ боз бо якчанд федератсияҳои аврупоиву осиёӣ шартномаи навро рӯи варақ имзо кардааст.